салом дӯстон, умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. орзуи онро мекунем ки дар соли 2024 мо мухлисон ғалабаҳои зебои барсаро шоҳид мешавем ва дастгирии шумо ҳам нисбати наворҳо зиёд мешаванд. имрӯз бо бархе аз хабарҳои охирини дастаи барселона навори баъри шумо пешкаш мекунем. обуна шуданро фаромӯш насозед ва наворро то охир тамошо кунед. дӯстон, ёдовар мешавем ки навори мо бо дастгирии ширкати 1x омода шудааст. ҳама гуна рақобатҳои футболиро маҳз бо хизматрасониҳои ширкати 1x ҷолибу диданӣ гардонед. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TG Barca. силкаи зарурӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. дар навори гузашта оиди ба барселона омадани Витор Роке маълумот дода будем. ҳайати даста бо ин футболбози ҷадид ки умед ба ояндаи ӯ хелу калон мебошад вохӯрӣ анҷом доданд. ҳамчунин барселона тамрини анъанавии худро дар варзишгоҳи Йохан Кройф доир кард ки Витор Роке ҳам он ҷо ширкат меварзид. аллакай аз рӯзҳои нахуст унсгирии Роке бо ҳамдастаҳояш хуб ба чашм мерасанд. тибқи иттилои манбаъҳо, Витор Роке то анҷоми мавсим ҳамчун иҷора дар барса баромад мекунад. каталониҳо аз нақшаи пешин дида маблағи бештар бояд барои ин футболбоз сарф кунанд ва ин корро роҳбарияти барселона то тобистон бояд ҳал кунанд. ҷоми ҷаҳони бошгоҳӣ ки дар соли 2025 бо формати нав баргузор мегардад, барселона эҳтимолан дар он иштирок нахоҳад кард. чаро? чунки уефа ба ин зид аст ва бо сабабҳои моҷарои Негреро, мушкилиҳо бо ҳуҷҷатгузорӣ ва албатта ки ташкили суперлига. аслан ба ҷоми ҷаҳони бошгоҳҳо дастаҳои дар рейтинг баланд буда ва дар мавсимҳои охир фаъолӣ нишондодаро даъват мекунанд. агар ҳамин хел рафтан гирад, ҳолати барса дар мусобиқоти аврупоӣ бад мешавад. албатта роҳи ҳал вуҷуд дорад ва он ҳам бошад ғалабаи даста дар лигаи чемпионҳо мебошад. вале савол пайдо мешавад ки имрӯза барселона бо услуби кӯрии хави ба қаҳрамонӣ то бовар аст? инро акнун вақт ба мо собит хоҳад кард. равзанаи трансферии зимистона оғоз шуд. дастаҳо дар ҷустуҷӯи бозингарони лозима барои тақвият бахшидани ҳайати хеш мешаванд ва барса низ ҳамчунин. алеш Гарсия ҳадафи афзалиятноки барса дар равзанаи трансферӣ дар зимистон аст. даста формулаи имзои нимҳиматгарро меҷӯяд. пешниҳоди имконпазир бошад, пул ҷамъи бозингар ба ҳисоб меравад. хави Гарсияро дӯст медорад ва дар бошгоҳ суханони ӯро дар бораи хоҳиши бозӣ дар барселона қадр карданд. алеш Гарсия тақрибан 20 миллион евро нарх дорад. ромео ва ё Пабло Торе метавонанд ки як қисми трансфер гарданд. алеш Гарсия бозингарест ки хави мехоҳад ва аллакай дар тамос ҳам шудааст. ӯ на танҳо ба хави, балки ба ҳама даста маъқул аст, аммо ягона варианти ӯ барои тарк кардани Жирона ин фурӯш аст, на ин ки иҷора. дар барса фикр мекунанд ки ин як амалиёти мураккаб аст, аммо онҳо аллакай ба ҳисоб-китоби пулҳо гузаштаанду формулаҳоро меҷӯянд. онҳо инчунин ба фишоре ки нимҳиматгар метавонад дошта бошад такя мекунанд. нақшаҳои трансферии барселона бо сардории Деко хело калон аст. онҳо ҳамоно ба ҷавонсозии ҳайат талош доранд. дуглас Луис бозингаре аст ки дар рӯйхати харидҳои Деку дар ҷои якум қарор гирифтааст. дар ин марҳилаи мавсим Деку чунин мешуморад ки футболбози бразилиягии 25-сола барои барселона кӯмакрасони муҳим ва зарурӣ мегардад. дар тобистон барселона ният дорад ки ба апорнике ки метавонад дар 5 соли оянда асосӣ шавад сармоягузориҳои калон кунад. Деку дар моҳҳои охир чанд маротиба ба Англия рафт то бо Луис шахсан вохӯрӣ анҷом дода гуфтушунидҳоро аз наздик гузаронад. астон вилла метавонад барои ӯ 100 миллион евро талаб кунад. бо назардошти таваҷҷӯҳи ӯ ба дастаҳои бузург, дар тобистон Арсенал бенатиҷа кӯшиш кард ки футболбози бразилиягиро ҷалб кунад. ана дар барса боварӣ доранд ки дар тобистон барои хариди калон маблағ пайдо мешавад. натиҷаҳои Дуглас дар астон вилла хуб аст ва дар бозии охирини дасташ дар дақиқаҳои охир гол зада нимаи аввали мавсимро бо нишондоди назаррас ҷамъбаст намуданд. хуб, мо умед ба он мебандем ки трансферҳои даста сифатан беҳтар мешавад ва диққат ба ҷавонони ояндадор мешавад. ба ҳамин тамом то наворҳои оянда хайр дӯстон.